якташ вақт мефонам то пагара хоб кун. барои ҳамчун инсон зиндагӣ кардани одамҳо чӣ халал мерасонад? ғорати рӯйрости мардум медонанд. барои чӣ то ба ҳол аксари мардуми мо чашму дилашон сер нест? воқеан зиндагишон дар сатҳи олӣ аст, лекин барои ҳамон 400-500 сомоне ки бояд як нафар эҳтиёҷманд гирад, 10 боро пушти дари ҳамон мутахассис меравад. дар чӣ шаҳр медиҳӣ? ва вақте ки мушкилӣ ба сар намеояд, аз беҳ шудани вазъияти доштаат кӯшиш намекунед. яъне дар пушти ҳамаи муваффақиятҳои ман маҳз ҳамин модарам меистад. як хатогии насли ҳамсину соли мо бутун. маблағи зиёд кор кардан ва ман медонам ки ҳамаи мушкилиҳо мегзара ва баъди зимистони хунук бо ҳамо афтоби гарм мебирояд.